алайкум дӯстони азиз, хуш омадин ба канали мо. Куҷо рафта гапаш? Нилуфар, куҷо рафтен? Иси биёин. Дур нарав, инҷа биё. Кӯдако берун биромадиян. Берун равишон гӯен як аҳвол. 5 минут берун гуляз мебурон. Ҳамин хел ҳиссиёт ки ягонҷо кучи деста бошад. Ина те ва я те, ина бирорем ва я бирорем, машина те, игрушка те, лопата те, ин те ва те, ҳамин аҳвол. Ҳозир ин дуюм бора ҳай ки биромадаст. Як бор биромадам 5 минут гаштам бо диромада. Самокату, мошину, игрушка бировардан. Бо ҳозир бо биромадистан, бо вай бироварданам ки заминда монда истодан тамом. Худошо ман хеле ҳар куҷо медавам, хеле игрушкам инҷадо меистам. Берун шамол шуда. Таркати офтоби хушрӯ буд. Нарасен Нилуфар ҳар хел мусроя. Дӯстони азиз, мана инҷа ҳайдаруш мана. Мо больница омандем. Нилуфар. Ҷа кӯдако кати Нилуфар, Сиёвуш, Салмон, мана. Машина инҷада мондан бабошу. Аз бабош мебиём кати. Момош. Ана я Аллах, бизурим ҷавода шидем. Чақал нақс кардия. Партоша мусурка гир, мана мусурка. Пеши вайда мондиян киш таби мусур накунен ҳама ҷоя. Оха гир партоша. Ҷоҳои нақс. Мешини. Ҳаво камтар шамолак салқина. Мусур. Дӯстони азиз, чӣ ки мебинен, ман инҷода булочка тайёр кардам. Мо больница омадем ва сразу хамир расида буд уже. Хамира тини кадам, зуволача кадам, кӯдакода ужин додам ва ҳозир як кишиштам тини кадам печондистам. Дарунаш хали варени андохтаги ҳастам. Чӣ ки мебинен, биромадаям қа намефорад ҳамин варени. Вақте ки мебирояд ай ҳамин булочка ҳамиқа камаки андохтам ки бо всё равно биромадистам, одам асабонӣ мешавад. Ҳай мемонам мебинем кани чӣ хел оли мумкин ки ин диташ оли напухта оли бо пазанд ку ба фикрам ки ҳамаш мебирон ай лаб даҳанаш. Ҳай мо немшуна ки бина. Ҳозир менам гӯшои Сиёвуша мебирам корошкати. Дӯстони азиз, чӣ ки мебинед, булочкаҳо тайёр шудан уже, намахал шудан. Бинен чиқа майдача карда будум шонаю. Бинен чанқай шудаи беҳад калон шудаги ҳастанам хел. Беҳад мягкӣ шудаги ҳастанам хел. Аҷоибот мягкӣ хушрӯ шудаги дӯстони азиз. ҷӯшан ҳоле. Барои ҳамин намехоҳам шикастан ва ҳам намехоҳам хӯрдан худам. Барои ҳамин ягон хунук шавад ё баъд шиканам. Ин болошта дӯстони азиз мумкин бисёре пурсам, болошта макчо шудаги ҳастам. Имрӯз дидам ки ваям хел болои булочкада макчо шудаги ҳастам ва гуфтам биёманам макчошум кани чӣ хел мешавад. Яхташа шиканам. Кӯдако уже ятаи хӯрдан. На дӯстони азиз, бинен чӣ хел мягкӣ ҳаста. Асосан каме хамираш бамаза бошад булочкая. Саҳар кати чой катиам мехӯри, каша катиам ман гӯем ба ҷои нон субҳонада мехӯри, беҳад бамаза ҳаста. Кӯдако бамаза гуфта хӯрданд. Ой мемурдам шамо шинеш монҷа. Сиёвуш чико кадести наскиёра? Ҳама вай наскиё тикада. Мемурдам чами бамазада. Нилуфар игрушка тишате ма ҳозир мебиём. Ма вайёра булочкаҳо бинам. Дӯстони азиз, чӣ ки мебинед, мана охирон партияи булочкаҳо тайёр шуда. Бинед ва пиша часпидаги нестанд. Вайда ҷӯшои барои ҳамин пергаментни бумагада. Яке аз тамошобинон беҳад таъриф кардан, гуфтанд пергаментни бумагаи ҳамин фирма беҳад хуб ҳаст. На танҳо пергаменташ, балки бо стреч плёнкашу, фольгашу ҳам хеле чизош нағза гуфтанд. Рости гап ман стречу ва ёша истифода бурдагӣ нестам. Танҳо ман ҳамин пергаментша гирифтам. Манда беҳад маҳқул шуд хуб. Фақат ки бинед ман инҷаҳои лист камтар гӯем вай
борики кадистая гӯям ҳамин пергамент а так на идеални манда маҳқул шуд ман уже як бор не балки чанд бора ки болои ин пергаменда пухту пас кардестам аки ин охирон бор гӯям мехал расво шуд мепартом шуд навашад ба истифода мебарем рости гап имрӯз дӯстони азиз вай рафтам балинса рафтанда умуман гӯем видео съёмка кардан нахостам настроение набуд дилам зиқ буд барои ҳамин хотир рафтем омадем тамом гӯем ами камтар ҷошта съёмка кардам тамом ман азиз ин гӯяд кане ана сиёвуш прическа карда красавчик шудаён сиёвуш моша шон накардай дая ҳаётиш якум бор пага камтар ваюша моша паст кунам инҷоша ина бинан гапа намеги инҷоша паст кунам инҷаи сарашда чизе часп жвачка ҳай чизеро часпондият ҳавай қач кунам кани нилфар я бор шери картошка тагу инҷада исто картошкаша дигароша уже ҳама азиёд медунад картошкаша гӯш хорошо Картошка сабзавод зондачиш бисёрат. А крахмал обояс таҳавли мо ҷо ҳаст. Аз крахмал. Аз крахмал. Ҷунҷунг. Убой аст гӯҳи. Давай айсар гӯбо. Картошка сабзавод зондачиш бисёрат. Аз крахмал обояс таҳавли мо ҷо ҳаст. Молодец. Диден дӯстони азиз даже давай гӯҳи соли нав омад наҷибон шад нилфар саруште шоду ғазалхон табрик созем онро рафиқон молодец тез вақт нест паррандаҳо биёед пеши трезаи мо мунтазир шумоянд нонҳои резаи мо молодец умничка дӯстони азиз ҳамин кати ман кухнида чӣ гапе доштам гапам аёдум буроман гапома нагуфтум барои ҳамин дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем ман инои хобону он нараст телефон дасти мана гапота зад дӯстони азиз ман канали арзандада видео парсаги ҳастам ҳатман омада тамошо кунед инабина намемонанд ки гапота занед хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед сиёвур куштима